худованд рӯзе азроилро пурсон шуд: оё то ба ҳол дар вақти ҷони касеро гирифтан гирья кардаӣ? Азроил алайҳиссалом ҷавоб дод: як бор хандидам, як бори дигар гирья кардам ва як бори дигар бошад мегӯяд тарсидам. Азроил алайҳиссалом гуфтанд: хандам замоне буд ки бо амри ту бояд мардеро ҷонашро меситонидам ва ӯро назди дукони кафшдузе поясолдоз пайдо намудам, ки он мард ба марди кафшдуз мегуфт: кафшамро чуноне бидӯз ки то 1 сол ман онро бипӯшам. ман ба ҳолаш хандидам ва ҷонашро бо амри ту гирифтам. боз азроил алайҳиссалом гуфтанд: гирьяам замоне буд ки ба ман дастур додӣ ки ҷони занеро бигирам, ки он зан дар биёбони тафсону беобу дарахт буд ва ҳам дар ҳолати таваллуд кардан буд ва ман интизор шудам то кӯдак таваллуд шавад ва он занро ҷонашро қабз намудам ва ба ҳоли он тифли навзод гиристам, гирья кардам. боз азроил алайҳиссалом гуфтанд: тарсам замоне буд ки ҷони марди фақеҳ ва олимро бояд мегирифтам ва ҳарчанд ба манзилаш наздик мешудам, нураш бештар зиёдтар мегашт. ва замоне ки ҷонашро гирифтам, аз дурахшиши чеҳрааш тарсидам ва ваҳшатзада гаштам. дар ин ҳангом худованд ба азроил алайҳиссалом арз кард: медонӣ ки ин олими нуронӣ кӣ буд? Азроил алайҳиссалом гуфт: на, намедонам, худои ӯ доност. худованд гуфт: ӯ ҳамон навзоде ҳаст ки ҷони модарашро дар биёбони беобу бедарахт гирифта будӣ ва он навзод танҳо дар саҳро монда буд. ман масъулияти он тифли навзодро ба уҳда доштам. бидонаи азроил алайҳиссалом, ҳаргиз гумон накун ки бевуҷуди ман мавҷуде дар ин олам бесарпаноҳ бимонад. мегӯянд дарвеше буд ки дар кӯчаву маҳаллаҳо роҳ мерафт ва мехонд: ҳар чӣ кунӣ ба худ кунӣ, гар ҳама неку бад кунӣ. иттифоқан зани макори ин дарвешро диду хуб гӯш дод, то бишнавад ки чӣ мегӯяд. вақте ки шеърашро шунид, гуфт: ман ба ин дарвеш нишон медиҳам. ин зан ба хона рафту хамир дуруст кард ва як фатири ширине пухт, каме дар он фатир заҳр андохт ва оварда ба дарвеш дод ва ба хонааш рафт. ва ба ҳамсояҳо гуфт: ман ба ин дарвеш собит мекунам ки ҳар чӣ кунӣ ба худ намекунӣ. аз қазо зан як писар дошт ки 7 сол шуда буд ки гум шуда буд. як замон писар пайдо шуду ба дарвеш бархӯрд ва салом карду гуфт: ман аз роҳи дур омадаам ва гуруснаам. дарвеш бошад ҳамон фатире ки ширини заҳролуд буд ба ӯ дод ва гуфт: зане барои савоб ин фатирро барои ман пухтааст, бигир бихӯр эй ҷавон. писар фатирро хӯрд, ҳолаш хеле бад шуд ва ба дарвеш гуфт: дарвеш, ин чӣ буд ки сӯхтам? дарвеш фавран рафта он занро хабар кард. зан давон давон омад, дид ки ҳамон писари худаш аст. вой гуфт. ӯ ба сараш мезаду ларзон мегуфт: ҳақиқан ту рост мегуфтаӣ. ҳар чӣ кунӣ бар худ кунӣ, гар ҳама неку бад кунӣ. фикри рафтори бадро аз худ дур кунед дӯстон. худоҳофиз.